Сафорати Узбекистон дар Тоҷикистон аз мақомоти тоҷик дархост кардааст, ки дар хизматрасонии Фурудгоҳи байналмилалии Душанбе барои ширкати Узбекистон ҳаво йуллари тахфиф дода шавад. масъулини ин ширкат мегӯянд нархи хизматрасонии Фурудгоҳи байналмилалии Душанбе барояшон хеле гарон аст ва аз ҳар парвоз аз 5 то 8 ҳазор доллар зарар мебинанд. ин дар ҳолест, ки давоми як соли ахир ширкати Узбекистон ҳаво йуллари дар масири Душанбе Тошкан Душанбе ҳафтаи як маротиба парвоз анҷом медиҳад. Орифҷон Рӯзимуродов, раҳбари намояндагии ширкати Узбекистон ҳаво йуллари дар Душанбе рӯзи 25 апрел дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, нархи хизматрасонии Фурудгоҳи байналмилалии Душанбе барояшон хеле гарон аст. ба қабли ҷаноби Рӯзимуродов, мақомоти Фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ба чандин дархости онҳо дар бораи коҳиш додани нарх посух надоданд ва баръакс моҳи октябри соли гузашта нархро барои ҳама боло бурданд. ин масъули ширкати Узбекистон ҳаво йуллари дар Душанбе мегӯяд, хатсайри Душанбе Тошкан барои ширкат на танҳо фоидаовар нест, балки баръакс аз ҳар парвоз онҳо аз 5 то 8 ҳазор доллар зарар мебинанд. ба қавли Орифҷон Рӯзимуродов, нархи хизматрасонии Фурудгоҳи байналмилалии Душанбе аз Фурудгоҳи Тошкан 3 баробар гаронтар аст. ин ҳамсӯҳбати радиои Озодӣ мегӯяд, ҳоло ҳар ҳафта аз Душанбе ба Тошкан як парвоз анҷом медиҳанд ва дар ҳар парвоз аз 30 то 50 мусофир сафар мекунанд. масъулини Фурудгоҳи байналмилалии Душанбе гуфтанд, нархҳои хизматрасонии онҳо бо хадамоти зидди нисорӣ мувофиқа шудааст. ба қавли масъулини фурудгоҳ, онҳо мустақилона ҳақ надоранд ба ширкатҳои ҳавопаймоӣ тахфиф медиҳанд. парвоз дар хатсайри Душанбе Тошкан дар як соли ахир идома дорад. дар ҳоли ҳозир дар як ҳафта як бор ҳавопаймоҳои Узбекистон ҳаво йуллари аз Тошкан ба Душанбе ва баръакс парвоз анҷом медиҳанд. ин тасмим дар моҳи апрели соли гузашта ва баъд аз 25 соли танаффуси иртиботи ҳавоӣ миёни Тошкан ва Душанбе гирифта шуд. парвози нахустин ва санҷиширо дар ин масир моҳи феврали соли гузашта ҳавопаймои ширкати Сомонаи Тоҷикистон анҷом дод ва эълон кард, ки парвози муназзамро аз охири ҳамон моҳ шурӯъ мекунад. ҳарчанд ин ширкат фурӯши билетро ба роҳ монд, аммо натавонист, ки ба парвозаш идома бидиҳад. ахиран мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ки ҳоло парвози ҳавопаймоҳои як ширкат миёни Душанбе ва Тошкан кофист ва дар сурати зарурат парвозҳои иловагиро ба роҳ хоҳанд монд.